бинем пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ мегӯяд нисбати занҳо. Ҳаргоҳе ки мега ғизо хӯрдӣ, бар ӯ ғизо бидӣ. Ҳаргоҳе ки либос харидӣ, бар ӯ либос бихар. Ва дар чеҳраш назан мега. Сухани бад нагӯша мега. Ҳаргоҳе ки ягон чиз гуфт хафат кард, дар ҳамун хонаи худи худаш ҳамуҷа мега тарк ҳамуҷаро биро мега. Тамом. Мисол Ибни Моҷа ривоят мекунад, Абу Довуди ҳадиса инҷо бо меброи рақамош. Барои ҳамин он чизе ки муаллими мо гуфт, мо бояд он гуна кунем. Не ки афсӯс ҳозир мо мебинем, аҳамият метем, не. Занҳоро мо не таъмини мисол хӯрокаш мекунем, не сар формашон мехарем, не шикамошона бигем сер мекунем. Парво надорем. Бо ҳатто дар коша модару падарошон ҳам дар шом када мисол мезанемшонаву корои бад мекунем. Охи ин хилофи гуфтаи суханҳои пайғамбар мешавад. Барои ҳамин эҳтиромона